салом алайкум дӯстои азиз, курси имрӯза аз Сбербанк ба картаи амонатбонк сумраонкунӣ 133 сомону 80 дирҳам мегзарад. душанбе ситӣ 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. алифбан 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. банки эсхат 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон. хумо 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон. Коммерсбонк 1000 рубл 130 сомон. Перевод ба картаи Спетаменбанк 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. Орион Бон 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон, 100 евро 1218 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.